салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 22 июн ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. раҳбарияти ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон аз раиси худ Муҳиддин Кабирӣ хостааст ки феълан ба ватан барнагардад. дар ин бора намояндагони ҳизб дар як нишасти матбуотӣ дар Душанбе изҳорот доданд. имрӯз мо аксар аъзои шӯрои сиёсӣ ва риёсати олии ҳизби наҳзат аъзои қаторӣ бар инем ки раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон муддати боз дар берун боқӣ монанд. ҳарчанд онҳо рӯзҳои ахир гуфтанд ки дар ҷашни ваҳдат ширкат мекунем, вале ҳизби наҳзат дигар ҷашни ваҳдат надорад. дар ин нишасти матбуотӣ ҳамчунин намояндагони раҳбарияти ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон дар робита бо пахши ҳудудан 20 навори видеоӣ дар интернет изҳори назар карданд ки дар он аъзо ва раҳбарони ҳизб дар вилояти суғди Тоҷикистон дар бораи хориҷ шуданашон аз ҳизб хабар медиҳанд. раҳбарияти ҳизб сабт ва пахши ин наворҳои видеоиро як кори ташкилшуда ва ғайриқонунӣ меноманд. дар изҳороти баъзе раҳбарони ҳизб дар вилояти суғд гӯё ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон аз 20 июн фаъолияти худро дар ин минтақа қатъ кардааст. нишасти матбуотии ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон дар ҳоле баргузор шуд ки раиси ҳизб Муҳиддин Кабирӣ 3 моҳи охир дар хориҷи кишвар ба сар мебарад ва аз афзоиши фишор болои худ ва аъзои ҳизбаш интиқод мекунад. рӯзи душанбе ҷангиёни Толибон як ҳамлаи шадидеро ба сохтмони парлумони Афғонистон дар шаҳри Кобул анҷом доданд. дар ин ҳамла 7 ҳамлагар кушта шуда, аъзои парлумон ҷон ба саломат бурданд, вале сохтмони маҷлиси Афғонистон осеби зиёд дид. таркичи як маркталаби толиб дар соатҳое ба анҷом расид ки дар парлумон баъди моҳҳои зиёди баҳсу баррасиҳо бояд номзади президент ба мақоми вазири нави дифои ин кишвар муаррифӣ мешуд. масъулияти ҳамларо дафъатан Толибон ба ӯҳда гирифтанд. ин ҳодиса дар ҳоле рух дод ки рӯзе пеш дар марзҳои шимолии ҳамсарҳад бо Тоҷикистон боз як вулусволӣ зери назорати Толибон гузашт. дар гузашта мақомоти тоҷик гуфтанд ки ҷангиёни хориҷиро намемонанд ки ба хоки Тоҷикистон убур кунанд. аз 4 сарбози нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон ки ҳафтаи гузашта аз асорати Толибон раҳо шуданд, 3 нафарашон ба идомаи хизмати ҳарбӣ баргашта, 1 нафарашон ба хонаи волидонаш рафтааст. ин 4 нафар баъди асорати нимсола дар дасти Толибон ҳафтаи гузашта озод шуда ба Тоҷикистон баргаштанд. 3 сарбози баргашта дар яке аз қисмҳои низомии пойтахт адои хизмат мекунанд. Фарҳод Калонов, як сарбози сокини Душанбе ки ба ҳангоми боздошташон аз ҷониби Толибон як моҳи охир мебоист хизмат мекард, нақл кард ки дар давоми ин муддат рабояндагон онҳоро дар шароити хеле сахт ва дар макони номуайян нигаҳдорӣ ва пайваста маҳалли нигаҳдошти онҳоро иваз мекарданд. Вуҷуда ки будам хеле свет хеле чизо набуд. Свет чизоам як ҷуда туркидам хеле штагӣ. Меомад вақти авқот мешуд, дараҳуй мекард, авқотам медод. Ҷуда ярӯқушон кард истодагӣ. 2 нафар 3 нафар хеле месон дари мо қулф фу 2 нафар 3 нафар меистод. амҷу кади чанд қапас алиш када меистод. амҷа дар вақти абед мешуд мебуровад камтархай медод абед медод мисол завтрак медод ужин медод. баъд ваё ки буд алиш када меистод як дигар. мусоҳибаи Фарҳод Калоновро бо хабарнигорони радиои Озодӣ аз сомонаи интернетии мо пайдо кунед. ин шабу рӯз дар Тоҷикистон ҳаво гарм шуда аз марзи 36-37 дараҷа болотар меравад. мушоҳида шудааст ки гармтарин макон дар кишвар минтақаи Айвоҷ дар ноҳияи шаҳри Туз аст ки тафси ҳаво дар ин ҷо аз 40 дараҷа ҳам бештар аст. зери ҳамин гармӣ сокинони маҳаллӣ ба кори саҳро мебароянд ва тамоми рӯз бо корҳои кишоварзӣ машғуланд. ин рӯз аз 50 зиёд буд. имрӯз ҳозир то ҳозир 33 аст. баъдои сатои 12 мо зиёдтар мешавад. Et dans mes yeux, des albatros. Et dans mes rêves, il y a des chemins, je les invente. сокинони Душанбе соати чанд таҳти навоҳои ширини фаронсавӣ истироҳат карданд. барномаи фарҳангии маркази Бохтар ва сафорати Фаронса бо ширкати гурӯҳҳои ҳунарӣ Тио ва Аймамед дар меҳмонхонаи Сирена барпо шуд ки дар он таронаву оҳангҳо ба забонҳои фаронсавӣ ва англисӣ ва тоҷикӣ садо дод. чунин чорабинӣ барои ҷавонон барои омӯхтани забон яъне забони фарансузӣ ва англисӣ шояд хеле барои забон омӯхтан хеле зарур аст. бояд ки чунин чорабиниҳо бисёртар ташкил карда шаванд. баргузории барномаҳои ҳунарии дастаҳои фаронсавӣ дар Тоҷикистон анъанаест ки солиёни зиёд идома мекунад ва ба гуфтаи раҳбари маркази фарҳангии Бохтар Амалхонум Гаҷиева ба он сокинони Душанбе ҳам одат карданд.
و برای دریافت اخباری بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و همزمینه رادیوی آزادی برای تلفنی همراه مراجعه کنید.